дар хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода бо ташаббуси ҷамъияти рӯсабонони шаҳри Турсунзода чорабинии ҷамъбасти озмуни иншо ва расмкашӣ дар мавзӯи 75-солагии ҷанги Сталинград баргузор гардид. дар ин чорабинӣ мактабачагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 75 ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 98 инчунин гимназияи рақами 2 шаҳр ширкат карданд. дар чорабинии мазкур намояндагони базаи ҳарбии 201-уми Федератсияи Россия дар ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. Гостеприимный город Турсунзады, который мы очень любим и уважаем, мы даже стараемся больше с вами работать и всегда быть с вами вместе. Я надеюсь, среди вас выйдут хорошие защитники Родины. Будете защищать Родину, родителей, всех своих близких. Я желаю вам здоровья, счастья и, главное, укрепления дружбы двух братских государств России и Таджикистана. Счастья вам! дар озмуни номбурда ки дар давоми моҳи феврал гузаронида шуд, хонандагони мактабҳои рақами 75, 98 ва гимназия хеле фаъолона иштирок карданд. Награждается ученица 9 класса гимназии номер 2 города Турсунзады Рахманова Динара. ба гуфтаи ташкилотчиён, мақсад аз баргузории чунин чорабинӣ таълиму тарбияи насли навин дар рӯҳияи ватанпарастӣ, худшиносӣ ва худогоҳии миллӣ, инчунин пос доштани корнамоиҳои қаҳрамонони ҷанги бузурги ватанӣ арзёбӣ мешавад. Мы рады, что вы знаете историю. И мы вас просим, чтобы вы всегда помнили подвиги отцов и дедов своих. Никогда не забывали их. Потому что всегда надо помнить свою историю и всегда надо об этом знать. дониши баланди хонандагон аз таърихи ҷанги бузурги ватанӣ ва қаҳрамониҳои иштирокчиёни ин набардҳо боис шуд ки аз ҷониби ҳайати якамон баҳои сазовор бигиранд.